Rally недостойный. задай бади гуга поисус мегуи Har kanali korana mekna. ты дами гапи рейкл чӣ гуфтани Biam rally daz ya sapernika tamom jumhuri da ray dur. рейкл батл буброй Ne bro man farq نداره که рейкл мебраш ты чӣ мегӯям гавда Io da suma odamgari gumon. Абизах на суджа он накайду. مرحمت کن بچه‌ها سخاوت 63 میکرورایون سویتافور خنکوک مغازین میرزا جان 2 متر اینترنت کافه زنگ заказ کنید ویپوی بابوگی بیاین کنتر دو تا بزنیم یک جویا ассалому алайкум бародарои азиз салому алайкум мухлисои рэпи тоҷик мухлисои рэп батл мухлисои навик mc ва подписчикои канали мирзошов хуш омаден айни ҳол шумо дар канали ма мирзошов қарор дорен имрӯз навика файрод кардаем барои чӣ барои батл чӣ хел ки ковери видео шумо диден якчанд рӯз пеш ки рейкл видео карда буд ки ответ дар раллик дод раллик аввал визит дода буд баъд рейкл ответ дод ки тума дар недостойни раллика гуфт ҳарчи гуфта ки мақсад 8000 мавзӯъ мона расид Rally недостойный. гуфт ки ман мақсад фиқрам задаи бади гуга поиси усу мегӯи мақсад ман қати намехоҳам батл кардан гуфта ки ана баъду ҷама гуфтам қати гуфт ки ғайри раллик ман любой кас кад мебурам гуфт қати абина навик боша гуфт мебурам фаҳмидӣ дар камера нагуфта буда ту видеоро тамошо кардӣ накардӣ ман намедонам хайё хулоса дар камера набуда ки ғайри камера ман гуфт қати навик боша мебурам қати инаи райлер ё номи чанд каса гирифта карочи не ё қати гуфт ман мебурам гуфт любой хел ман бо гуфт я намуди мекунам ки мақсад кайф кунем гуфтак хулоса хушомадӣ наврӯз Battle megayan. аввалан саломи хушомадӣ ба канали ма ба офиси тоқи тв Xo'p, salom boshin. Kanaldan uyushida bud omada budem. Bale, bale. Ban chand gazasht. Bo omadem ro pari shuma barodaro. Va kaljon khost ki baraye podpishkosha battle tashkil kinan novobasta yeki sumi kalon rasxod mesha va yak маблағи як қисми муайяни кам таракаш даромад меяд тамом мисол ай чизо аксарияти одамон сум кор намекунанд яки ба хотири подписчикҳо актив гум нашидан ҳама вақт зинда будан тамошобин ягон чизи нағз ёфтан барои тамошоша баъзе ҳолатода мисол ай ҳад зиёд расход мешавад и ҳар канали кора намекунад хуба якай алҷум батл ҳамира фикр кем ки ба хусусият ки батл ташкил кунем мо раллик дам саперник меёбем раллик да бисёр аз саперник не ки мо як одаме бояд гӯем ки ранги шумо боша ранги раллик худаш ранги бачаҳое ки нормали нишон додагиан хичона да батл ты да ҳамин гапи рейкл чӣ гуфтани видеоро тамошо кардӣ накардӣ ралликаи хеле гуфт мақсад хеле дам шадидам видеоро дар канал ракад гана тамошош накамошида Яки ам хамагум ки ам раллик даз я саперника тамом ҷумҳурида рай дор. Ки қати раллик намебурад агар яме батл бизанам мекафа. Так дигар саперник ман мисол раллик да намебинем. баъд чӣ фикр дорӣ иҷа ядака ман фаҳмидам ки ту қати не ту худат қати рейкл конфликт дошта фаҳмидӣ чӣ дар конфликти мели чӣ саздавад шида буд хулосаи гап я нигерия намзада чӣ хел ака ки нигера ки охи нигер моем гузя шумо нигерен рейклашон ғамзадан бо ӯ раллика ғамзада раллик гуфт шуморо мақсад намеёб амхе хайма намедонам мо нигер эмоз я ҳафта пеш як батл сюрприза интизор шем тамом значит ту розие ки қатъи ки рейкл батл буброи не бро ман фарқ надорад ка баъде ки мисол ҳамин хомӯшем тишинаем ай тишина рафтанда мисол я батл шоам кусем ма тамошо кунам бай баъд иҷа хеле как жертва дидесам мамоне ки ман жертва намешам ани чӣ ба ту рейкл метавонӣ ки рихта жертва мож ман пакаш то ховум тишинаем фаҳмидӣ ҳамин мисол мож дака гуфта боша қатъи нави мебурам не ки маслиҳатам маслиҳат ака там лоя ҷо варақ бизам мара ба тема мебурам мерам ай тоҷикистон берам тайёр мешам миём чунки ягон кӯҳа ягон пуштаи берам тайёр мекунем миём мисол дар имотида матра як сол ду сол нашид мешносам числа шаб буд тамом хулосига иҷа баъд яда гап шид наврӯз ки бачаҳо прогноз додан ки навик вақти охир батлоша хеле ниток кадесай мисол несериёзи кадесай рейкл мебраш ту чӣ мегӯям гапда вақт нишон метавад чиза вақт нишон метавад мисол самаи батла ман 10 бор дидам рейкл мисол на таракай
батл да мисол опти батлш камтара ка батли қадкар немоша тамошо кади рекла о чӣ прогноз додӣ унҷа задаги айшо чи Рекл. видео да гуфтем омада ирӯ соперник шуда бигем не задакаш хеле красиво буду гапайда балабурӣ меша задиш тамом о рекл хай мо наврӯз маслиҳат кардагира чӣ мекунем чӣ мегӯянд расчёт мекунем маслиҳат кардагира гапи чапи ҳар мо пухтагиай бо рекла хай файрод мекунем бо ку ӯ чӣ мега ози иҷа и визи файрод визи мешава уҷа ман визи ҷои дастума одамгарӣ гумай не ки ӯ гуфта ки чӣ ман қати навек мебурам гуфтак ман қати навек мебурам гуфтак ҳамин сабаб ман гуфтам ки хай берали ки қати ягон каси гап монем баъд бисёр бачаҳакам нависанд ки ака навика бимонага не навика ҳай ман гуфтем ака навик дар ҳаёт дар чӣ мо дар додару бародарам боша и соҳа и сфера мақсад кора ҳама вақт бо мепурсем розигиша ман намегӯм ки ҳо тамом я ман навика мемонам ё ки ям аралика мемонам мо маслиҳат мекунем гуфтем ина бо ахираш пурсем розӣ буда ина хай чӣ мекунӣ ҳичи реклавги миненҷо шака рӯз числаи сусама шака бо муайян кунем бишинем рӯ баро маслиҳат кунем рӯзи батлаонӣ кунем яки аббиза хина судя монина кайдов барои судя ку хеле агар чиз метаки тайёр шавад ана гап зури бад ман ҳамира фикр карда будам мардак бори рӯз аёдум буромад ҳаме ниаботи даёдум дохти судя қати зур судяра хитон вибур мекунем на фарқ надорад ка ё судя махфӣ шава ҳамун рӯзака бина судя кияй мисол хеле не ки пешакӣ бидам фалони мисол ё бовора ёфтанашон ки судяра организатор бигира ташкил кина мисол така барномара пеш буда охе мақсад шумо бо иҷа розигии шумо судя неправ баометан ноҳақӣ мекунам бо се барнома инда мисол канали хеле дамешад ура абаснават чӣ мекунӣ ма касира бона шумо розӣ мешавед ма да фарқ надорад ты розӣ мешавӣ ба ӯ шарте розӣ мешавам ки ба ӯ шарт яка розӣ мешавам ки бо баъди баъд суҷагӣ амра бо суҷагӣ кинан экспертои ки мисол қатитан ба чӣ шарт розӣ мешавӣ ба ӯ шарте ки мисол баъди батл мо ҳамо мисол ҳастай кудор рафиқот ака зиёд там мисол экспертое ки реп да сахтам мефаҳмам бо қатъи ҳамо бишинен абаснават кинем баҳои судя мондагира ку правилна буд ё неправилна мисол судярам просто назорат кинед хеле ки судя биёя осунша бигира баҳорам ман хай ба гуфти ман фалони борид ман рафтам хеле нашавам мисол хеле мисол ай реперо талаботае ки батл ра чотка баромад кунад ай судя ман ка талабот шавад ки таҳқиқат баҳо монем ки оҳо баъди батл дисчапа кард чӣ видеоқат чӣ трекат мисол судя зуай батл ман судяра ман қати рекл бо видео бояд бикунам файродч кунам агане минениёра гӯш бикунам ябора баъд урам бигӯм ки хай ман судяра худам меёвам ё се судя ё як судя шумо да фарқ надорам урам розӣ шава судяра бини кайф биё худат бибин судяра судя буда иҷа хай чӣ мети прогноз мети дар ин батли ҳардат ба ҳамин баъд пешакӣ бигӯм мақсад ту медонӣ ки агар ту батли зур нишон будӣ маро дивид кунӣ ё ки ҳамон тамошобинёро ки кайф кунанд бонус дорад аҷа баъд ман худам мегӯм чи ай бонус бонусиш барои судя будан барои минуси бад нарафтан барои хирсандӣ тамоми мухлисо ман кӯшиш мекунам ҳаракат мекунам хомӯшӣ инай чанд моҳи ахира поли рост пакива кунам бахчам баъди ӯ баъд соли нав қарибои соли нав меша трекорам хаяки як тараф мемонем ози чӣ ба ту вақтҳои охир вообще баромади димбадими беҳудам хеле мекунам намегзара репда ята алол кuni як сол да як ту наками як гум мекунӣ хита ба як пайдо меша ягон чиз зур мекунӣ бо мераям барои қоидчиашам медонам ака фоксошам медонам чӣ мегӯям значит формулашам медонам чӣ наврӯз барои числашам мондан баъди қати рекл видео кардан ба ҳар тая борига файрод мекунем маслиҳатои числашава рӯзи маълимот амонем мақсад праздник рӯбарӯ ҳардат числаша якҷоягӣ намемонем ҳар симон ма ту рекл дар якҷоягӣ числаша 300 рубл парто бахти хита бисанҷ бахшиш дар болои мошин то 6 тун бародаро барои дарбозӣ иштирок кардан 300 рубл яъне 46 сомони тоҷикӣ дар ин ҳамин Сбербанк мепартоен чекша дар ин ҳамин WhatsApp роӣ мекунед ва шумо автоматик иштирокчии бозӣ мешавед.